ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Саудо ТВ. Мардуми ютуб, мардуме ки ба як умед, ба як мақсаде ки хона харидан канали моро тамошо мекунен. Ирӯз 5 ноябри соли 2024 ирӯза наворда 10 дона хонаи фурӯшӣ, 1 дона замини фурӯшӣ ҳастай баҳри шумо то охир тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, навори байдна реклама када фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда ҳастай 4-5 дона квартираи фурӯшӣ дар дохили Душанбе, замини фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, хона дар шаҳри Ҳисор, хона яъне ки квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ Ленинский район, хоб хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, хона дар ноҳияи Восе, 2 дона хонаи назди ҳавлигӣ дар Восе рӯй кардан. Хулас навора то охир тамошо кунед. Бачако пешаи тамошои навор ҳамин видео дар лайкҳо рамонен, баъд дар ҳамин канал подписатсия кунед. Эълонамо сар мекунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Агар шумо хоҳед ки проверка кардани депортатсия, проверка аз Русия баромадан, проверка ёфтани штрафҳо ва супордани штрафҳо, ёфтани қарзи золотои корона, проверка золотои корона суд додагӣ ё не, проверка шумо ҳастен дар чорни списка ё ки нестен, проверка граница гузашта метавонед ё ки наметавонед, ҳамагӣ ҳамаша бо 2990 рубл метавонед санҷед бачако. рақами болобуда телеграм или ватсап аз уми канали мо Саудо ТВ ҳозир занг дорем бачако азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи Каромат, 3 дар хона 8 сотих масоҳат 180 000 сомонӣ. рақамҳои дастии ватсапшона занг зад масъя кунед. бачакҳои тикток, инстаграм, агар хоҳед хонаҳоятонам хеле навор кунем, дар ватсап наисонед рафта видеонавор мекунем, дар тикток, дар ютуб, дар инстаграм видеонавори фасонка реклама ка фурӯшта мегзорем бачако азиз. нашоти ҳамин хона маълумоти пурра дар ютуб канали Саудо ТВ даромад тамошо кунед. 2 хона шкатур шпаклёвка кадагиай, ҳамаш стяжка дора. 3 дар хона 1 баня, 1 кат дора. қати падвалаш битони хона мега 1 метр рехтагӣ тайёрай. хоб маълумоти пурра занг занен. як тарафи хона маҳкамай, 1 метр битон кардагиай, барои яъне ки битони хона 1 метрай. круговой полни кирпич қати бардоштаги хона, кирпич пухта, ову шланг қати мақсад мега мегири то хонаро мекаши. ҳамсоя мега ки 1 рӯз пас об меоям. хоб маълумоти пурра занг занен. мактаб баниса роҳаш мега 1 километр, раҳшон разница дорад азиз. худотон бо занг занен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар деҳаи Навобод қарор дорад. хонаи назди ҳавлигӣ. маълумотҳоро бо диққат гӯш кунем бачако. 7.5 сотих масоҳати умумии хона, 2 дар хона тайёр, нархш 180 000 сомонӣ ки бо арзонаш мекунанд. алиша мешава мега ба ягон мошин боша алиш мешава. мактаб, магазин, балниса наздикай. 2 хона калидор, анҷомхонаву оғил дора. барои 3 дар хона боз битон рехтагӣ тапа тайёрай. мақсад сертификат дора. касе ки мегира ба номаш оформ мекунем, хулас зиндагиро сар мекунад. алиши вариант ба мошин, ягон мошини нормал мебоша агар алиша мешавад, ихел ба нарх 180 000 сомонӣ. ҳамин якада занг бизанен дар ватсапшон рақамҳои 2220 ахираш аз уми канали мо Саудо ТВ салом расонед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон пушти литсеи ҳимматда қарор дорад. ҳиммат боша, ҳикмат боша, хулос ҳамхеле. мега доми 3 этажа. хона дар аввалин этаж қарор дорад. 2 комната 64 квадратни метр. нигоҳ кунед бачако. доми 3 этажа, якум этаждай, 2 комната 64 квадрат. нархаш 420 000 сум. ватсапшона занг занед. ремонташ замонавӣ 420 бо чизу чораш фурӯхта мешава. документҳо 100%. хона бо ҳамаи шароитҳои хуби замонавӣ. ба доллар 38100 доллар, ба рубл
3 میلیون 500 هزار روبل روسی را مقصد تشکیل میکنه. با سودای خوبم داره. کسی که میخره واتساپ شون 0247 زنگ بزنین. بچکو پابراسکی فقط پابراسکی میاتورا قدر کنین. همین نوار چی داره؟ لایک داره. یا подписаться داره که برای فایده خودتونه. این لایکاتونه که برای بالام برداشتنی نوارو میهای. دوستان عزیز، کسانی که خواهشی با روان کردن از مسکوست که اوبلاست دارین با شرکت اکای ناظم جان مراجعه کنین از نام کانال سعودا تیوی. بار برده می شود به سمت شهر دوشنبه، شهر نو، شهر توز، خوبادیان، قرغان، کلوب، حصار، رگر، یوان، وحدت و دیگر سمت‌های تاجیکستان به زودی بار شما را برده میرسانند. به همین طرف‌ها کسانی که نیت بار روان کردن دارین، اکای ناظم شرکتش برای شما خدمت میکند. مرا زنگ زده بارتون را روان کنین. به زودی ان شاء الله برای شما را ساخت سلامت برده میرساند. دوستان عزیز، میگذاریم به چهارمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی روی کردن که در ناحیه رودکی در پشتی پاچتا قرار داره. دومی 10 اتاژه در لنسکی رایون. لیفت هم داره. میگه خانه در ششم اتاژ، یک کمناته 41 کвадрат متر که با نرخ تاجیکی 316,000 سومونی میگن. معامله خوبم داره. یک کمناتگه بچکو واتساپ شونده 53 و 71 زنگ میزنین. میگه که همون حاجت خونه عدل نداره. ремонтش زمانوی چخیل میبینید. انا همین دومده قرار داره. مسئله داکومنتو 100% با دلار 28700 با روبل 2 میلیون 630 هزار روبل. با سوداش میکنیم در ششم اتاژ دومی 10 اتاژه. خونه با تمامی صنعتش، تمامی نمودی شرایط‌های خوب و زمانوی را دارد. فقط میدارین زندگی میکنین. اگه نرخ هم بچه‌ها نرخ کم نیست. 316,000 هم این سومی عادی نیست. دوستان عزیز، خودتون با مصلحت کنید. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی روی کردن که در شهر دوشنبه در ناحیه سینا بازارچه دوستیده قرار داره. دوستان خانه هاتون رنگی همین خانه های نمی برادر رفته ویدیو نوار کنیم چخیلی همین خیلی دیزاینری خدمون قدی فسون کده ویدیو میکنیم در یوتیوب، در تیک توک، اینستاگرام رکلام کده فروش بگذاریم. این پروس رکلام عادی نیست بچه‌ها. کسانی که رکلام میکنین مقصد خدمون رو خوبه. اگر که مقصد شرایطتون نباشه ویدیو نوار کنین، نتونین بعد صورت روی کنین. نرخش 395,000 دویم اتاژ، دو کمناته 48 کвадрат متر. رقم‌های دستی واتساپ چه زنگ زنید. مکتب صدیق نزدیک ای. ремонтش زمانوی. داکومنتو 100% با دلار 35900 با روبل 3 میلیون 290 هزار روبل روسی. با سودای خوبم داره. معلوماتی پر اوید یمی کوارتیره سویپونه رقماشون 0017 دستی 69 واتساپ شونده میتونین دوستان زنگ بزنین بچه‌ها عزیز. میگذاریم با ششمین زمینی فروشی. زمینی فروشی است که در ناحیه فرخار جماعت غیرت در قرار دارد. در محله ارتبوز 8 سوتیق زمین مساحت 35,000 سومون نرخ تاجیکی. رقم‌های دستی واتساپ شونده زنگ بزنین مصلحت که بگیرین. داکومنتو 100% با دلار 3100 دلار با روبل 290,000 روبل روسی را تشکیل میکنه که با ارزانش میکنه. سودای خوبم داره. ناحیه فرخار جماعت غیرت دهه ارتبوز قرار داره. مساحت عمومی 8 سوتیق. معلومات بیشتر دوستان با خودتون همراهی اکمون دستی واتساپ هر دشت زنگ زن واسه. میگذاریم به هفتمین خانه فروشی. خانه فروشی است که نزدی حولگی دو کمناته مساحت عمومی 7 سوتیق. عین حال در شهر حصار، شهرک شراره، محله ارتبوز، گنجرز در قرار داره. 235 تا نرخ خانه. رقم‌های واتساپ تا زنگ زنین. کوخنی و بانیا در داخل خانه. اطرافش زبار گرفتگی، دروازه چسباندگی،
аз ҳама хубаш хонаҳо ҳамагӣ мега ами хона ба мактаба 100 метр разница раҳ дора. Ами қадурай хона бо барқ таъмин шудагӣ ҳастай. Таъмири замонавӣ карда шудагиай. Хулос инамис аст. Яъни савдош мекунем, касе ки мехара бо камтар муомила дора. 235,000 сомонияе бача дар маҳаллаи Уртабузи Ганҷреза қарор дора. Хоб дар аму комментария баъдан нависонем ки аввал Сауду ТВ ба пеш нависем, баъд аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор коммент кунен, ҳаракат мекунем, пешниҳоди мардум бикунем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 комнатага масоати 8 сотих. Ана ҳамин хона ноҳияи восеъ деҳаи Осмонбика ҷамоати Худоёр Раҷабовда қарор дорад ки бо нархи 170,000 сум савдо мешавад. шпаклёвка яду хонашкадагӣ далшиша мекунен, баъдан боз падабои тапа тайёр мешавад, зиндагиро сар мекунен. обсвет дора, ба мошинам алиш мешавад. вариантотон худотон пешниҳод кунен, может маъқул шава, алишам мекунем. ҳавли ҳамвори хушрӯ хубиша меяд ки масоати 8 сотих дарвоза задагӣ, болош маҳкам кардагӣ, 4 комната темболи калидори калони хушрӯ. худотон бо дӯстон занг бизанед. 170,000 мақсад айни ҳол ами строи материал гарени қиматай. ин нархда ман фикр мекунам ки арзандаай. занг бизанед, худотон бо масака мешавад азиз. лайкора бизанен, лайкои чандума заден, ҳатман дар комментария нависонда монем, бо хуб мешавад. мегзарем ба ноҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 5 комната масоати 30 сотих. тамошо кунен, 30 сотих масоат дора бачаҳо, 30 сотих. они гандамаш мекунӣ агарода. хоб ноҳияи восеъ деҳаи навдеҳ мега ҷамоати Худоёр Раҷабов 230,000 нархи хона. ватсапшон 7171 да ахир занг бизанен. срочно ки мега харидори аниқ боша, муомила дора, ҳавли 30 сотих водопровод дора. хоб боғ дора мега, иборат аз боғ ва анҷомхона, оғилхона мебошад. ремонтои хона бад нест, фасони хушрӯ замонавӣ. хоб 30 сотих масоат мегирен, ин тараф да зиндагӣ мекунен, мақсад бо бихоҳен бо остоса кам савдо ҳам бикунен, мешава бачако. хая ки бо кадоми мехара маслиҳат кунем бигирен. бисёри бачако аз восеъ хоҳиш кардем, ба ҳам хотир ҳамеша мо чо кардем мон. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки 3 комната квартира дар 20 этаж. тамошо кунем, 20 этажа 3 комната, 64 квадрат метр, шаҳри Душанбе дар Зарнисор қарор дора. 190,000 сомонӣ. ватсапшон 4112 да занг мезанем. мақсад 20 этажда қарор дорад. хона дар мансар шай мега. боло ҳайку ана ҳамуҷа қарор дора. обсветш тайёрай. хонада мегзаронӣ тамом. харидори аниқ занг зана, муомила мекунем. ина ҳамом, ина ошхона, ина анҷомхона, ина ҳоҷатхона ва ина дигарош. худотон бо дӯстон маълумоти хӯра занг мезанед, рақамҳои 4112 да. наворо чӣ хеланд? маъқул шид нашид? хонаҳо чӣ хеланд? ҳастанд нестанд? маъқул ҳаст нест? ҳамаша дар аму комментария фикротонро баён карда монен. канали дигари мо бо номи хонатеҷе ҳастай. тиктоки инстаграм бо номи Сауду ТВ ҳастай. гузашта тамошо кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 11-ум. як комната квартира дар 4 этаж 36 квадрат метр. гравзаводи Душанбеда қарор дора. шаҳри Душанбе гравзавод. 250,000 сомонӣ нархи хона. ремонто фасон хушрӯ, беҳтарин замонавӣ, зурибат, просто бомба. хона дар ҳолати хуби техникӣ беҳтаринда қарор дорад. техникӣ гуфтам бахшиш. хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бо тамоми шароитош, ба ҳама чизи чораш.
хона дар поёни корвони гравзару душанбе қарор дорад. Ина термикс, хонаҳо ремонти фасони хуби замонавӣ, плюс касе ки мехара боз камтар муомилаи хубам дорад. имрӯза навор як дона замин 10 дона хона қатӣ тамом шуд бачаҳо. чизе ки роӣ карданд, чизе ки хостен, чизе ки мақсад мо ёфтем, ҳамаша навортон кардем. ҳамин наворда лайк намонен, гарени хафа мешам. мақсад дигар меҳнатҳоро пабраз ки қадр кинен. хона замин мошин чизе бошад дар рақами мо роӣ кинен, реклама мекунем. лайкҳо рамонен, лайкҳоро бачаҳо номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кинен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.